Китобхонаи миллии Ахтарони адаб чанд қисм. Вай вай съёмка карда. Шамсиддин Шоҳӣ, Зуконӣ. Турон Туйчиев муфлис. Намоиши китобҳо назди Китобхонаи миллии Тоҷикистон.